Ассалому алайкум, дӯстони азиз, подписчикони муҳтарам, дӯстдорони сомонаи канали Авто ТВ, мардуми Ютуб, мардуми ғариб ва мардуми сарбаланди тоҷик. Имрӯз 16 январи соли 2025 навор кардам барои шумо. Дӯстон, имрӯз хона ҳаст аз Ёвон, Хуҷанд, Ҳисор, Кӯлоб, аз Душанбе, бародаро, хона бисёртар аст. Хуллас, ба ҳазур бошем, бародаро, як донаи кофеи талха тайёр кунед, пешна монен, навори музара ба ҳазур тамошо кунед. Масъалаи лайкҳода бетараф набошем, бародаро. Касе ки дар канал нав омаге, меҳмон бошен, агар подписаться ра фаромӯш накунед. Салом ва дуруди ман баҳри шумо, дӯстони азиз. Агар ки шумо хона дорен, ё ки мошин, ё ки замин, ё ки квартираи фурӯшӣ, марҳамат, рақамҳои ватсаби мо ба мо занг бизанен. Дар навораҳои оянда, яъне ки дар видеои дигарӣ, хона ё ки мошин ё ки замини шуморо реклама мекунем, дӯстон. Ҳамватанони азиз, кадоми шумо дар Москва или Московский область кору фаъолият мекунед ва хоҳиши бор равон кардан ба ватан дорен, ба шумо грузоперевозки акаи Нозима тавсия метиҳем, ки тӯли чанд солаҳо оиди ҳамин система кори фаъолият мекунанд. Мақсад, борои шумо аз 100 кило зиёд боша, агар омада ба ҷои зистон бортона мегиранд, ба Тоҷикистон мебаранд, мерасонанд. Бор бурда мешавад ба Душанбе, Шаҳри Нав, Ваҳдат, Ҳисор, Регар, Ёвону Бохтару Кӯлоб, Восе, Файзобод ва дигар шаҳр ноҳияи Тоҷикистон бурда мерасонанд. Аз номи канали Савдо ТВ ба ширкати акаи Нозим занг занед. Мақсад, борошон ҳар ҳафта ба Тоҷикистон мераса. Марама, занг зад, дӯстон, роҳӣ кунем бортона. Ба эълони якуми имрӯзаон мегзарем, дӯстони азиз. Эълони якумон якта танген, ки акамон ба мо равон кардан, срочный фурӯшия гуфт, гаренсун дар корай. Як тангени фурӯшӣ дар шаҳри Кӯлоба, айни ҳол солаш 2006, моторш вообще камрасхода, дӯстони азиз, 1,3, коробкаш механикай, газ бензинай, бардоро. 29 000 акамо нархаш кесай. Бо ҳатман касе ки аз номи канали Авто ТВ агар зангаш бизанад, шумода арзон мекунам мета. Бардор, солаш 2006, чор баллони 70%, дискои престижный, моторш родной, расход надора, яъне аккумулятор нав, пачка, документш бучидаге мега, мошина ҳуҷҷат надора. Мақсад, вариантҳои алишам мебинем, бардоро. 29 000, боз муомила. Дуюм эълон мегзарем, шербачиҳо. Эълони дуюмон хонаи фурӯшӣ дар Ваҳдат, деҳаи Эскигузар мега, бардоро. Деҳаи Эскигузар, ду комната, ага, 6 сотиқ замин дорад, 230 000 сомонӣ. Бардоро, ҳолати хонаро бинай хитон, состояние шта баҳо бутен, шербачиҳо. Дарун берун ҳама ремонт кардагӣ, чётко. Хона қарор дорад дар шаҳри Ваҳдат, кӯчаи Эскигузар, заминои нав, аз роҳи калон 300 метр, 6 сотиқ, ду комната дорад, ҳамом, кухня, ҳоҷатхона ҳаста, яъне ҷош ҷои хубай, район 4 километр дуртар, документош 100%-ай, фақат пули нақд дар кор. Арзон мешавад бо ягон чӣ. Биё, мега, хонаро аз наздик бибин, маъқул шава, бардор, сари як пиёла чой чахчах мекунӣ хати соҳибхона. Ина, марҳамат, агар маъқултон боша. Сеюм эълон мегзарем, шерои нар. Эълони сеюмон беҳад эълони хуб, хонаи арзон ҳам бо, бардоро. Ду комната дора бо плюс и 2 сотиқи дигар замин, 98 000 сомонӣ, яъне ки 10 000 кам, 100 000 сомониш мега. Ҳолати хона намхелай, состояние ш ҳамихел, яъне кам беш боз айхад ремонт мекунӣ, бардора. 98 000 сомонӣ, дар Ҳисораи хона, маҳаллаи Уртабуз, бардори ҳисорӣ. Ина, марҳамат кине, хона арзон баҳри шумо. Рақамо 988 49 19, ватсап астай ба ҳамдастӣ. Дӯстон, ба ҳазур бошен. Мақсад, хонаҳои арзон бо пештарда ҳастай, аз Душанбе ҳам аст, аз Кӯлоб, аз ҳар нуқтаҳои Ҷумҳури Тоҷикистон. Нархи мондагие ки 98-аш мега, бардоро, боз ҳатман муомила карда мешавад. Срочный бадай хона. Чорум эълон мегзарем инак. Эълони чорумон хонаи фурӯшӣ дар Ёвон, панҷ комнатага, бардоро, як комната, ду комната нест, панҷ комнатага, хона люкс карда, чихе ба чашми сар хитон дидестен, ҳолати хона бад нест. Дар Ёвонай, деҳаи Кулобод, деҳаи Кулобод. Рақамон 131 44 79 69, ватсап дорад ба ҳамдастӣ. Панҷ дар хона, 5 сотиқ замин медрой, бардора, зиндагӣ мекунӣ. Чор тарафш маҳкам кардагӣ, ҳавличашта шебен рехтагӣ. Алишам меша мега, қати ягон мошин. Мақсад, агар Мошин қиматтарак бошад, шояд ки суми камтараш бити болоӣ. Масъалаи алиша мебинем, бародаро. 235 ҳазор сомонӣ мега нархи хонара, бо чақчақ мекунем. Ба панҷум эълон мегзарем, дӯстон, бародарон. Эълони панҷумона эълони хубай. Хона дар ёбонай, бародаро. Нигоҳ кунен. Дарвоза заагӣ, чор тарафаш маҳкам кардагӣ, совхози Пахтакор мега, дӯстон. Се комната дора. Чихе ки дисен свечкарионай. Об ҳам дора. Хонаҳо ремонташ бад нестай. Аки хеле люкс бигирем, бародаро, хона люкс нест. Се комната, 5 сотиқ замин дорад. Ҳоҷатхона, кухни, баня ҳамаш ҳаст. Акамон нархи хонара 260 ҳазор мегӯяд, боз муомила. Рақаму 931 52 15 11 WhatsApp аст. Чорум совхози деҳаи Пахтакор. Поёни бозори Якшанбе бозор. Се хонае. 5 сотиқ замин, ду таш ремонт, як таш штукатур дора боз. Баня внутренний, аловхонаам дора ҳатто. Шашум эълон мегзарем, дӯстон. Эълони шашуми хона дар Душанбе. Аниқтараш Фирдавсӣ дай, бародаро. 4 комнатага, 8 сотиқ замин дорад. Хонара чор тарафша маҳкам кардагиай, сотиқшам бад нест, бародаро. 4 дархона, 8 сотиқ замин. Ремонти хона ба ҳисоби коробка мегирем, бародаро. Барое ки хона холиай. Хона поёни автоцентр дай, Гилбита, дачаҳои Маҳмуд, 8 сотиқ замин. Акамон хонара нархша 350 ҳазор мегӯяд, боз ҳатман муомила. Рақамон 118 85 85 68 WhatsApp астай. Ва ҳам дастӣ метавонед ки муроҷиат кунед, дӯстон. Ба эълони ҳафтум мегзарем, шерои нар. Эълони ҳафтум хонаи фурӯшӣ дар Душанбе. Аниқтараш 9 километр. Тарафи Анамалда. Аманал гуфтаним, бахшиш. 2 комнатага, общий 4 сотиқ. Нархшам созай, бародаро. Ози нархша мегум, ба нархи худаш ба фикрам ки арзанда. Рақамон 131 87 37 01 WhatsApp астай. Ремонташ ба ремонт ҳисоб мекунем хонара. Нархи хонара акамон 240 ҳазор сомонӣ мегӯяд. Агар дар нархаш наарза, бародаро, ҳам хе холад, ҳам хе сасанаш хати, дар комментария фикрҳои худтона монед, мақсад. Ай Аманал то 4 километр то пеши хонара. Хона ба газоблок сохтагиай. Общий 2 комната дора. Хона 5 6 ба 3. Ҳаштум эълон мегзарем. Эълони ҳаштумон боз яктаига хона дар шаҳри Душанбе, деҳаи Оби Шифо, се комната дорад. Се дархона, хона 3 сотиқ замин. Чор тарафаш маҳкам кардагиай. Дарвоза задагиай боз. Чихе ки дидесен, деҳаи Оби Шифо. Дар Душанбе, деҳаи Оби Шифо. Рақамо 117 02 0006 WhatsApp астай. Хона ба ремонт, ремонт кардагӣ. Нашуд ҳуҷҷату проблема нест. Мактаб ҳастай, беморхонаам дорад, аптекам наздикишта. Дар хона дарахтҳои мевадиҳандаам ҳастай, дӯстони азиз. Ина марҳамат, 350 ҳазор мега хонара нархша, бародаро. Агар маъқултон боша, ҳатман зангаш бизанед. Наҳум эълон мегзарем инак. Ба эълони наҳумон хонаи фурӯшӣ дар Душанбе. Комментарияда зиёд шид ки ака, ай тарафи мошинбозор ягон хонаи арзон нестай. Ина хонаи арзон аз Душанбе, тарафи мошинбозор, баҳри шумо ду комната ага, сотиқиш камтар камай, бародаро, як сотиқ замин доране ки. Як сотиқ замин 285 ҳазор сомонӣ, боз ҳатман муомила. Акамонда занг бизанед, шояд ки шумо да ҳамин хонара 250 дода мумкин ки бита. Хай мега дил биё, бародар, қанд бихӯр. Рақамон 185 00 02 53 WhatsApp аст. Хона дар барри мошинбозор, якум кӯча, ду дархона, кухни, ҳаммом дар дарун шай. Ҳоҷатхона дар берун. Гирди замин чётко маҳкам кардагиай, дарвоза задагиай ҳатто. Хона хонаи заминияе охи, бародарҷон. Ба эълони даҳум мегзарем, дӯстони азизи ман. Боз як хона дар Душанбе. Ирам нархаш созай, дӯстон. Ака, гӯш кунед хуб. Душанбе, тарафи Зарафшон дай, се комната ага, заминашам калонтар, 10 сотиқ замин дорад. Рақамона 131 02 25 66, ватсап аст. Се дархона, 10 сотиқ замин, ҳаммом, кухня, ошхона алоҳида. Боду ҳавош боду ҳавои тоза. Дар адирои Зарафшонаи хонане ки деҳаи Армуғон. Дар ватсапаш занг бизанед ё ки бинависонед, болои бу маслиҳат кен. Вариантҳои алишам мебинем, мега бардоро. Нархи хонара 250 000 мегӯяд, боз муомила. Эълони 11-ҳам мегзарем, дӯстон, бародарон. Эълони 11-ҳамон боз як хонаи дигар ба ҳолати хуб, яъне ки ба средний состояние. Нархша мегумтам, бардоро, гӯш кунем. Хона дар Хуҷанд, наздикии автовокзали кӯҳна, ду комната ага, дар сеюм этаж қарор дорад. Айни ҳол общий 42 метри квадратӣ. Акамон нархи хонара 245 ҳазор сомонӣ мегӯяд, боз ҳатмани ҳатман муомила дорад. Рақамон 120 40 43 37, ватсап аста. Метавонед ки шумо зангш бизанед када. Ремонташ ба ремонт, срочно ду комната фурӯхта мешавад, яъне документош проблема нест. Магазин ҳастай, наздикии районе, бардоро. Магазин ҳаст, садик ҳастай, мактабам ҳастай, бардоро. Документошам 100%-а. 12-ҳам эълон мегзарем, шерои нар. Эълони 12-ҳамон хонаи фурӯшӣ дар Кулоб. Чихе ки дар аввали навор гуфтам, бародароҷонои ман, хонаам аз Кулобам ҳастай. Дар Кулоб, маҳаллаи Шамсиддин Шоҳин, ду комната ага, дар шашум этаж, общий 35 метри квадратия, бардоро. Рақамона 105 50 05 60, ватсап аст. Хона ремонташ чётко таъмир кардагӣ, яъне таъмир кардагӣ, ба чизи чораш фурӯхта мешавад. Кондитсионер дорад, телевизор дорад, спальни дорад, холодильникам ҳаста, бардоро, спальни гарнитур. Шаҳри Кулоб, маҳаллаи Шамсиддин Шоҳин, доми 45-ум, дар шашум ошёна. Акамон нархи хонаро айни ҳол 210 000 сомонӣ мегӯяд, боз болои ҳамаида муомила дорад. Агар ки маъқултон бошад, дӯстон, бардорон, бардорои кулобӣ, ина марҳамат, барои шумо хона. Расидем ба анҷоми барнома. Баҳри меҳнатҳо як донаи лайкчаи бесма фаромӯш намекунем, шербачаҳо. Барои реклама метавонед ки ҳатман ба мо муроҷиат кунед. Насиб боша, мисли ҳаминсоно мегирем, рекламатон мекунам. Боқӣ дар паноҳи Худо бошед то наворҳои оянда. Худо ёр мададгортон бошаду паноҳтон ба Худо, шербачаҳо. Салом ва дуруди ман баҳри шумо, дӯстони азиз. Агар ки шумо хона дорен ё ки мошин, ё ки замин, ё ки квартираи фурӯшӣ, марҳамат, рақамҳои ватсаби мо ба мо занг бизанен. Дар наворҳои оянда, яъне ки дар видеои дигарӣ, хона ё ки мошин ё ки замини шуморо реклама мекунем, дӯстон.